Ранги имрӯза ҷомеаи мо ва шумо дар ҳар дукон арақ набуд. Дар ҳар як қади кӯча як бушкаи пива нависондагӣ, свежий пиво, ӯ аз сари сабил мемона свежий. Ҳоли мефаҳмӣ баъд свежий ш чи аст. Вой ба ҳоли ҳамон мусалмонҳое, ки ина мефурӯшанд, вой ба ҳолтон. Пайғамбари Худо чӣ гуфтанд? Шумо зардоби аз фарҷҳои зани дӯзахиро менӯшед дар рӯзи қиёмат. Баъд мебинӣ, ки кадомаш свежий ҳаст. Дар ҳар қади кӯча ва дар ҳар дукон ин гуна арақфурӯшӣ набуд. Имрӯз ман ҳайрат намемонам, бовар кунед, мусалмон арақфурӯш аст, мусалмонай дар маъракаҳош арақ медиҳад, мусалмонай арақхӯрай, мусалмонай дуздай, мусалмонай хиёнаткорай, мусалмонай дурӯғгӯ аст. Ин чӣ гуна мусалмонӣ бошад охир? Шумо як бор аз ҳамун бутпарастҳои Хитой ибрат гиред, ҳамонҳоро бубинед, ҳамон бутпарастишонда чанд қадар содиқанд. Як бут дар пешон, ҳамон либосҳои зардчон пӯшидагиву сарҳо тарошидагӣ, аз саҳар то бегоҳ дар бехи ҳамун бут нишастагӣ, ҳамро ибодат мекунанд. Ё мусалмони комил шав, ё ислом ба ту вори мусалмон эҳтиёҷ надорад, ҳеҷ эҳтиёҷ надорад.